ин наврасонро модарашон ба театр овардааст. аксари тамошобинони барномаҳои театрӣ ҳам солони онҳоянд ки дар таътилоти зимистонӣ ҳастанд. тамошои театр як бахши барномаҳои таътилии фарзандони Майсара Ҳошимова будааст. имрӯз мо ба намоиши солинавӣ омадем. баъд аз ин ният дорем ба тамошои барномаҳои театри Лухтак равем. он ҷо низ рӯзҳои шанбеву якшанбе як барномаи солинавӣ ваъда карда буданд. вале мо бештар ба театри опера ва балет меоем. ҳунармандони ин ҷо бисёр боистеъдоданд. ин шабу рӯз аксари театрҳои кишвар барномаҳои бачагона рӯи саҳна мемонанд, чун аксари бинандаҳо хонандагони мактабҳои ибтидоӣ ва миёна ҳастанд. дар таҳтил айни ҳол намоишҳои кӯдакона рафта истодааст ва фардо рӯзи 8 балети золушка дорем. рӯзҳои таҳтил зиёдтар ҳастанд, барои кӯдакон озодтар ҳастанд, аз дарс озод ҳастанд, аз ҳамин лиҳоз омада тамошо мекунанд бисёртар. хонандагон дар Тоҷикистон то 11 январ барои 10 рӯз ба таътили зимистонӣ мебароянд. вазорати маориф хабар додааст, ки дар таътил хонандагон ба барномаҳои илмию адабӣ, мусобиқаҳои варзишӣ, омӯзиши забонҳо ва озмунҳои фаннӣ ҷалб мегарданд. ин ниҳод аз волидон даъват кардааст дар таътили зимистонӣ фарзандонашонро беназорат нагузоранд. дар инҷо олимпиадаи даври шаҳрӣ баргузор гарда истодааст. аз тамоми фаннои таълимӣ аз тамоми минтақаи шаҳри Душанбе, яъне ноҳияи Сино, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Шоҳмансур ва ноҳияи Фирдавсӣ қарор доранд. аз синфҳои 5 то синфҳои 11 байни мактабҳои миёна ва литсею гимназияҳо. дар мактабҳои Тоҷикистон бештар аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунанд, вале на ҳамаи онҳо мисли фарзандони Майсара имкони тамошои театру боғҳои фарҳангиро доранд. хонандагоне ҳам ҳастанд, ки таътили зимистонаи худро бо кӯмак ба волидонашон пушти сар мекунанд.